ба ҳаёти касе нангаред, шумо дар он оқибатҳои муносибатҳоро хоҳед дид. биёед як мисолро дида мебароем. Майкл Ҷексон, шоҳи мусиқии поп. шумо ягон бор фикр кардаед, аз куҷост ҳамаи ин чизҳои аҷиб дар ҳаёти ӯ? барои чӣ дар бораи ӯ ин қадар каҷу килебиҳост? бо диққат ба падари ӯ назар андозед. чанд сол пеш Майкл дар яке аз мусоҳибаҳояш гуфт, ки вақте ки ӯ 5 сола буд, волидайнаш гурӯҳи Ҷексон 5-ро таъсис доданд. аз ҳама гурӯҳи машҳури рӯи оламро, ки сарояндаи асосияш ҳамагӣ 5 сол дорад. мулоҳиза кунед, 5-сола кӯдак дар гурӯҳи Ҷексон 5 месарояд. ҳамин тавр бори ҳангоми машқ Майкл худашро гум кард ва ба падар рӯ оварда гуфт: падар! ба гуфти Майкл, вай машқро қатъ намуд ва бо хунукгапӣ ҷавоб дод: ман падари ту нестам. ман менеҷери ту ҳастам. инро нағзакак дар хотир дор. ва ин суханонро ман то имрӯз дар ёд дорам, гуфта буд Майкл. як сол пеш аз мурофиа, шоҳи мусиқӣ дар худи Оксфорди Англия дар ҳузури 800 донишҷӯён ва муаллимон бо нутқе, ки баъдан ҳазлҳои зиёдеро ба вуҷуд овард, баромад кард. сухан оиди фонди кӯмак ба кӯдакон мерафт. тақрибан дар дақиқаи 30 шоҳи мусиқӣ ба гирья кардан сар кард. сипас он чунон гирист, ки натавонист давом диҳад. одамон нороҳат шуданд, хиҷолат кашиданд. баъди чанд дақиқае Майкл худро ба даст гирифт ва ногаҳон чунин гуфт: мехостам, ки падарам муҳаббати худро ба ман нишон диҳад, лекин чунин накард. ақаллан як бор ба ман мегуфт: писарам, ман туро дӯст медорам. ана дар чӣ буд мушкилиҳои рафторҳои Майкл. вай аз муҳаббати падар маҳрум буд. бинобар ин мушкилиаш танҳо дар донистани ҳақиқат набуд, балки мувофиқи он зистан буд. яке аз муҳимтарин ҳақиқате, ки фаҳмидам, ин аст: рӯҳулқудс ба воситаи муносибатҳо ақидаҳоро шакл медиҳад. онҳо ба арзишҳо таъсир мерасонанд, арзишҳо бошанд, рафторро муайян мекунанд. шумо ситора ҳам бошед, ин қоида мудом ба кор меравад.